Ассалому алайкум, бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз бо Аловуддин. Имрӯз дар меҳмонии мо овозхони хеле ҳам шинохта, овозхони хеле ҳам дӯст доштанӣ, бисёр овози ширин дорад, овози ширини тоҷикона дорад, Ибодат Раҷабова, овозхони ансамбли давлатии Фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар меҳмонианд. Хушомадед мегӯем шуморо, Ибодатҷон. Ташаккур, ки вақт ёфтед, фурсат ёфтед, ба серкориятон нигоҳ накарда дар барномаи мо омода иштирок мекунед бо як бисёр ғизоӣ, ба фикрам, хеле ҳам мо ношуни бори аввал дар бораи ин ғизо мо маълумот гирифтему фаҳмидем. Бале. Хуб, ташаккур, ташаккур. Хуш, чӣ хӯрок мепазем, чӣ ғизо мепазем? Ман дар аввал гуфтам, ки ака Алоуддин, як хӯроке мепазем, ки дар роли асосӣ Боимиҷон бозӣ мекунад. Боимҷон, бале, Боимҷон, қаламфури булғорӣ. Бале, сабзӣ, картошка, пиёз, гӯшти қимашуда. Бале. Аз анамин Боимиҷон, ҳарчанд ки хӯрокҳои хеле ҳархела пухта мешавад, хӯришҳои ҳархела тайёр карда мешавад, лекин хӯроке ки ман имрӯз омода месозам баҳри шумо ва баҳри мухлисон, дар роли асосиам Боимиҷон бозӣ мекунад. Номи анами хӯрока баъде ки мо мепазем, номаша ё шумо мемонед, ё ки ҳам мухлисое ки тамошо мекунанд, дар хона омода мекунанд ва ба номаша мегузоранд. Бисёр хӯроки ғизои парҳезӣ аст, ба фикрам. Бале. Чунки қадар маҳсулотое ки шумо гуфтед, ҳамашон, масалан, ва инчунин гӯшт. Хуш, ман дар хизмат тайёр аст. Чӣ кор мекунем? Аз аввал анами сабзӣ, Боимиҷон, балгарӣ, картошка, помидор, дурнои ҳама амира мо холӣ мекунем. Яъне холӣ карда, дарунҳои холӣ. Хеле хуб. Аз чӣ сар мекунем? Ба фикрам, аз ҳам мушкилаш ҳамин сабзӣ аст. Акай Аловиддин, медонӣ, аз чӣ сар мекунем? Аввал гӯшта гӯшт фарша тайёр тайёр мекунем. Хуш, пас намак хӯрда. Гӯшти қимаро, қима карда шударо мо ҳозир омода мекунем барои пур кардани ман ин маҳсулотҳо. Ибодаҷон? Барои мо коса лозим. Коса лозим аст. Хуш, ман ба шумо ман хел коса дорам, ман хел метавонам тиям, ман ин косае ки кадоме ки шумо интихоб кунед. Хуш, марҳамат, коса барои шумо. Гӯшти лаҳм инҷо, мурч дорем, намак аст. Хуш, марҳамат. Камтар гӯштро мемонем барои зирба. Зирба кардан намак мекунем, местад. Бале, хуш. Кифоя. Инаш барои зирбак. Инаш барои зирбак. Хуш, мо онаша намак мекунем. Барои зирбак. Барои ман пиёз дар кор мешавад. Хуш, пиёз. Шумо гӯед, пиёз реза кунам ман? Не, ман реза мекунам. Як дона пиёз кофист? Не. Хуш, шумо гӯед, манам як пиёзи дигар реза кунам. Не, бас, ҳамин чор пиёз бас. Чор пиёз бас аст. Манам ба шумо кӯмак мерасонам. Яъне ки пиёзаш зиёдтар бошад, ҳеҷ гап не? Не, чанд қадар серпиёз бояд, мулоим. Шумо чӣ реза кардесед, Ибодаҷон? Манихела бориктар, бориктар. Бориктар. Хуш, уман бештар дар хона худатон тайёр мекунед? Худам, фарзандон. Ибодат дар серкориаш нигоҳ накарда, дар ансамбли Фалак боз бештар хӯрокро дар хона мехӯранд, шомро дар назар? Албатта, дар хона. Бо ҳамроҳӣ? Бо ҳамроҳи аҳлу оила. Бале. Бештар кадом хӯрокҳоро дӯст медоранд дар хона? Ҳамин оне ки мо тайёр кардем, ина, ё ин ки ин гоҳ гоҳ? Ин хӯрок гоҳ гоҳ мешавад. Бисёртар оши палов мепазам, бисёртар оши палов. Хуш. Пазам, хомшурбо мепазам, угро мепазам. Угрои худатон мебуред? Бале, ба угрои дастӣ. Дастӣ, бале, хеле хуб аст. Хуш, биёед, Ибодат, дар баробари корамон ба ёд биёрем, ки Ибодат дар куҷо ба воя расид, дар куҷо ба дунё омаду чӣ хел муҳаббат дар дилаш ба санъати овозхонии Фалак дар дилашон пайдо шуд. Ман дар ноҳияи Темурмалик, дар деҳаи Кангирд ба дунё омадам. Аз хурдсолӣ мехостам, ки санъаткор бошам ва варзишгар бошам, чунки шодравон Муқаддас Набиевада бисёр мухлис будам. Пас шумо мухлиси аз кӯдакӣ овозхони шинохтаи мо Муқаддас Набиева будед, рӯҳашон шод. Бале. Хушбахтона, имрӯз шукр мекунам, ки ба тамоми орзуҳои хеш расидам. Пас шумо донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ном дорад? Соли 2009 ҳуҷҷатҳоямро ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саиму Раҳим супоридам, онҷоро хатм кардам. Диплома гирифтам, бо рост баъд санъат зур омад. Ба Донишкадаи фарҳанг ва санъати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дохил шудам. Хушбахтона, ҳар ду донишкадаро ба баҳои хубу аъло хатм кардам. Пас ина бинед, ки ин хоҳари мо ҳам варзишгар аст, ба қавли ҳамун кинои «Кавказская пленница», спортсменка, красавица, комсомолка, активистка. Бале, офарин, хуш. Пас дар кадом чӣ будед, бахшаш будед, дар кадом тарзи намуди варзиш будед дар худи донишкадаи? Аз давраи талабагим, ки баскетболро бисёр дӯст медоштам ва дар мусобиқаҳои байни мактабӣ бозӣ мекардам, ихтисосам асос баскетболист аст. Баскетболист. Бале. Хеле хуб. Медонӣ, зиндагиам худаш баскетбол бараст: гоҳ тӯбро ба ту метиҳанд, гоҳ ту тӯбро медиҳӣ. Бале. Хеле хуб, хеле хуб. Пас шуморо овард ба ҳамин муҳаббат ба дониш, ба пайравии устод Муқаддас Набиева, донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, баъд аз он ба донишкадаи фарҳанг ва санъат. Саломат бошед. Хуш, ана ку мо ина реза кардем. Бисёр нашуд пиёзамон? Не, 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 бисёр нест. Хуш, мо мурчам дорем, қаламфурам дорем. Аз ҳама истифода мекунем. Хуш, инашам реза кунем. Инашам андозам. Ана. Хуш, ана мо аз он ҷо дар худи он гӯшти лаҳме, ки ҳаст, гӯшти қимашудагие, ки ҳаст, гӯшти қима, мо кабутӣ ягон чи лозим нест? Мо фақат намак, зира, мурч, ками равған. Хуб, манам ман инҷо ман ба шумо метиҳам ками намак. Хуш, инҷо намак аст. Ман намак чен кунам, ки чӣ қадар намак аст. Мана ин қадар намака бинед, як қошуқча бар ин аст, кам набошад намакамон. Зирам лозим аст ба мо? Бале, ака Лоиддин, шумо ба ман ёрдам кунед, ками мурч. Ками мурч. Ками мурч. Бош, шумо фақат гап занед, тамом. Мана мурч, инҷа мурчи мана ба тозагӣ, ана. Кифоя аст. Кифоя аст, хеле хуб. Мурч. Ками зира. Ками зира, агар шумо гӯед. Камтар дигар. Камтар дигар. Ин зираҳои худамон аз зираҳои ватанӣ. Ака Лоиддин, камтар дигар равған. Аҳа, барои мулоим шудани худи қима. Хуш. Кифоя. Кифоя. Бисёриҳо дар гӯшти қима обам меандозанд баъзе вақт, баъзе вақт равғанам медозанд, лекин равған хубтар аст, ба фикрам. Ками дигар равған. Бале, шумо ман хеле андозам, ки ҳамаш равған қатӣ шавад. Кифоя, кифоя. Хуш, хуш. Дар мактаби миёна онҷо худ ягон дастаи ҳаваскорон буд? Ман медонам, ки солҳои чандин сол дар он ҷо як клубе буд дар худи деҳаи Кангурд ва имрӯзҳо бинед, ки як соҳиби як қасри зебо шуд. Шумо шоҳид будед, мо бо ҳамроҳи шумо будем дар вақти кушода шудани ифтитоҳи ин қасри кохи фарҳанг дар деҳаи Кангурд, ҷамоати Кангурд. Зеботар, лекин он вақт як клуби хурд. Хурд буд, албатта. Бовар кун, ҳози Кангирд, вақте ки Кангирд рафтам, Кангирдро нашинохтам, ранги шаҳрча шудааст. Ҳамаи ин, албатта, бо заҳмату бо дастуру бо кӯшишу ғайратҳои сарвари давлати мо аст. Албатта, мо шукр мекунем, ки чунин сарвар дориму чунин ватани обод дорем. Шумо шабонам роҳ рафтед, онҷо дид, ки чароғон аст. Бале. Зебо аст. Дар инҷо коллеҷи тиббӣ, дар ин тараф боғчаи, дар ин тараф мактаби бисёр зебо, ин тараф як коркарди фабрикаи ҳам дузандагӣ, ҳам чарм, кохи фарҳанг, як маркази тибби Мадади Акбар дар он ҷо ба ифтитоҳ дода шудани бисёр, ҳатто мебелбарорӣ дар қисмати деҳаи Гузаритор як цехи мебелбарорӣ. Бале, ва ин қадар зебо. Хуш, мо ба шумо чӣ дар кор ҳозир мо ба? Анамун сабзавоте, ки мо сабзавоте ҷамъ овардем. Мо аз кадомаш сар кунем? Аз қанати булғорӣ. Қанати булғорӣ, хуш. Шумо фақат ба ман гӯед, ки чӣ кор кардан дар кор аст. Ман ина гӯшти қима як тараф мемонам, Ибодат? Бале, бале. Ин омода аст. Мана, гӯшти қимамон омода мешавад. Акнун барои тайёрӣ кардани ман ин маҳсулотҳои дигар шурӯъ мекунем, сар мекунем. Хуш, ман ба шумо як табақе метиҳам, то ин ки роҳат бошед. Хуш, мана, мо ина дарунша тарзи кушодан шуд, ҳамон тарзе ки худамон барои Бале, бале, барои голубцы омода месозем. Шумо машқ, тамрин дар худи клуби Кангурт аввал сар кардед, онҷо мерафтед ё ки не? Не, ростӣ, ман соле ки мактаби миёна мехондам, дар он вақтҳо бӯстон буд байни мактабҳо. Суруди яка аз сол, аз синфи ҳаштумӣ то синфи 11 тамом кардам, сурудҳои якаи мактаби миёнаи рақами ҳашта ман мехондам. Дар худи мактаби рақами Бӯстонҳои байни мактабӣ мешуд. бале бале Сурудҳои якаша ман мехондам. Мо худи муҳити ҳамон Кангурт як ҷои ҳунармандону аҳли ҳунар аст, аҳамият дода бошед. Бале, бале. Ин қадар Кангурт кони паҳлавонон аст. Бале, бале, кони гурдҳо. Кони гурдҳо, бале. Хуш, инҳо қаламфурои булғориё ман мегирам аз назатон. Ман акнун навбат мерасад ба қисмати ҳозир чира бояд мо? Картошка, картошкаро тоза кунем, дарунша. Мо картошка дарунша тоза Бале. мекунем? Бале. Хуш. Ана кордҳои Ман ин кордо, ин корд махсус барои, ин корд махсус барои тоза кардани дарунаш, а? Бале, бале, чунки ин хеле нозук аст, дарунаро тоза кардан дар ин корчаи ҳамхел корди бурик дар кор аст. Яъне барои инро ҳам ҳамин тарз тоза? Бале, бале. Хеле хуб. Биёед, Ибодат, чун дар айёме гуфтем, ки шумо дар ҳама ҷо фаъол будед, дар бӯстонҳо, дар, яъне ки он як озмунҳое, ки байни мактабҳо буданд, дар он ҷо шумо фаъолона иштирок мекардед ва муҳаббат ба овозхонӣ, муаллими дар ҷо саҳми устоди мактаби, мактаб, дар мактаб Албатта, албатта, бале, албатта, ҳаст. Ки бо шумо? Муаллими мусиқӣ. Ки муаллими? Ишратов Иззатло мегуфтанд, муаллими мусиқӣ. Хеле муаллим, хеле садои ширин доштанд. Аккордеон менавохтанд, мо мехондем вақте ки Бештар аз оҳангҳои устодон дар он ҷо иҷро мекардед? Кадом оҳангҳоро иҷро мекардед? Рости гап, вақте ки ба синфҳо муаллимо омадан, касе ки истеъдод дораду дар бӯстон иштирок карда мехоҳад, вай карданд, пурсидан, ман даст бардоштам, гуфтам: «Ман мехонам». Ман гуфтам: «Суруди кия?» Ман гуфтам: «Аз Нуқра Раҳматова». Хуш, кадом сурудаш буд? Як суруди вай дорад: «Шукри обат, шукри хокат, шукри шому шукри субҳи атрнокат, Тоҷикистони азизам, модари ҷони азизам, модари ҷони азизам». Ҳаминро ман сароидам. Баъд аз ҳамон сол, аз синфи ҳаштумӣ то Шумо, ба фикрам, соҳиби 10 холам шудед? Бале, бале. Баъд падарам мегуфт, ки агар 9 бал гирифтӣ, дар хона раҳ намекунӣ. Ман бовар мекардам, кӯшиш мекардам, ки ҳамин суруда ба дараҷаҳои ҳами боло расонаму 9, 9.5 бал нагирам, ки мара падарам дар хона раҳ намета, куҷо мерам. Кӯшиш мекардам, ки ҳам суруда ба як ҷой расондаву соҳиби 10 бал шавам. Худи аз ҳисоби толибилмо буданд, дар оркестр, ансамбл мешиштанд, вақте ки менавохтед, ё ки устод худашон, устод менавохтанд? Не, устод менавохтанд, устод менавохтанду шогирдҳо асбобҳои зарбиро менавохтанд. Асбобҳои зарбиро. Бале, асбобҳои зарби шогирдон менавохтанд. Ва бинед, ки шумо дар як оилае таваллуд шудед, ки дар он ҷо қадар муҳаббатшон ба санъату ба чиз зиёд буд, ба ҳунар, ба фарҳанг. Ягон аъзои оилаи шумо, масалан, маълумоти касбии мусиқӣ? Мусиқӣ доранд? Бале, Искандар Раҷабов ҳастанд, бародари аз ҳама хурдии мо. бале бале Ин санъат тамом кардан, донишкадаи фарҳанг. Ки ҳозир чанд сол роҳбари ансамбли Лола буданд. Ансамбли давлати Лола роҳбар буданд. Айни ҳол Искандар директори коллеҷи хореографӣ, бале. Хеле хуб, хеле хуб. Ин хуш. Умуман дар хона, дар хонаводагӣ, дар муҳити хонаводагӣ, хонаводаатон ягон садои суруд, тарона баланд мешуд? Гоҳе ягон кас месароид? Ман дар назар дорам. Анами устоди аввалини ман модарам ҳисоб мекунем, чунки ана падари ман хизматчии давлатӣ буданд, модарам хеле сермеҳмон буданд. Ман духтари хурдии хона будам, аз қафои модарам мегаштам. Падар чӣ кор мекарданд? Падарам хизматчии давлатӣ, мулиса. Бале, бале. Модарам дар вақте ки дуғ мекашид, дар вақте ки мошина дар зуда мешид, ягон чӣ медухт, ман дар бари модарам мешидаму гӯш мекардам. Бисёр ширин замзама мекардам. Анамо замзамаҳои ширини модари ман фалак будааст, ман намефаҳмидам. Ана ҳозир фикр мекунам, анамо модари ман фалак мехондааст. Модарам шояд аз бибиаш, аз модараш шунида омадааст, пушт ба пушт. Модарам думра менавохтанд. Думра менавохтанд? Зани хонашинам ки буданд, думра менавохтанд, бо думра суруд мехонданд, лабчанг менавохтанд. Анамо ҳунарҳое ки модари ман доштанд, имрӯз худоро шукр, ки ман аз удааш мебароям. Лекин афсӯс мехӯрам, ки имрӯз модарам нест, ки анам ҳунарҳое ки доштану ман имрӯз аз модарам омӯхтам, бубинам. Ва хуш, шумо гуфтед, дуғ мекашид, як саҳнаи чи дигар бояд омад, ки дар он ҷо манам як саҳнае дорам, ки дуғ мекашидаму ва мисли ҳамун дуғкашҳои модари шумо баред замзама. Хуш. Академи корчата. Бале, бале, бале. Як дақиқа мегирам. Хуш, анакун мо ина тайёр кардем, анакун ба навбат ба помидор. Навбат ба помидор. Мо инаша намепартоем? Мегирем. Мегирем. Хуш, ягон замзамаи модар, суруди модар ба ёдатон ҳаст ку? Ба ёд биёрем ку. Не, суруди модарам ягонташ дар хотирам нест, чунки хурд будам. Хурд будед? Хурд будам, ман 27 сола будам, ки модарам аз дунё гузаштанд. Яъне ки бисёр ҷавон гузаштанд, на модарам? Бале, 68 сола буданд модарам. Рошон шуд буд. Хуш, шумо омадед ба донишкадаи санъат. Қабл аз оне ки ба донишкадаи санъат омадед, шумо аллакай дар ба куҷо кор даромадед ё ки сабаб чӣ шуд? Соли 2006 бо тариқи телевизион эълон шуд, ки ҳар касе ки садои хуб дораду чеҳраи телевизион дорад, дар ансамбли Дарё озмун ташкил карданд, ба озмун даъват карданд, ба ансамбли Дарё. Ба тариқи телевизион гӯш кардаму омадам. Омадам, як 54 нафар омадем дар озмун. Бале, дар озмун 54 нафар ҷамъ шудем. Хушбахтона, аз ҳамон рӯз маро устод ба Дарё неу аз ба хотире ки садои намедонам, халқӣ бошад, садои фалакӣ бошад, ки маро ба ансамбли Фалак пешниҳод карданд. Вақте ки ман ба ансамбли Фалак рафтам, устод Давлатман хола дар телевизор медидаму мухлис будам. Маро хуб қабул кардам, ҳам ба фарзандӣ қабул кардам, ҳам ба кор қабул кардам. Аз ҳамон соли 2006 то инҷониб ма дар ансамбли давлатии Фалак кори фаъолият мекунам. Яъне ки шумо ба нияти ба ансамбли Дарё кор кардан омадеду тақдир шуморо ба ансамбли давлатии Фалак овард. Хуш, унҷо дар озмун чӣ талаботе буд, чӣ коре буд, чӣ имтиҳоне буд, чӣ мегуфтанд? Дар озмун суруд мехондем, суруде ки авҷи баланд дошта бошад, ку диапазони овоза месанҷиданд. Яъне ки ҳаматарафа? Ҳаматарафа бояд бошад. Аъзои ҳакамон кӣ буданд, ёдатон? Аъзои ҳакамон устод Давлатман буданд, Саидқул Билолов буданд, Фурқат Саидов буданд, бисёре буданд. Як ду нафаре ки буданд, имрӯз дар қайди ҳаёт нестанд. Назиров мегуфтанд, муовини директори дастаҳои ҳунарӣ буданд. Ва ёдатон ҳаст, чӣ таронаро хондед? Бале, як суруд Бунавша Шокирова мехонд. Як чанд мисра шумо замзама мекунам. Вақте ки дар озмун ҳамин суруда хондам: ваҳ, чӣ хуш омадаӣ боз ту бар хонаи ман, ҷони ман, ҳастии ман, ошиқи девонаи ман, ваҳ, чӣ хуш омадаӣ. Ин бисёр авҷи баланд дорад. Бале, бале, бале. Медонед, як суруди Меҳрнисо Ҷубоева дар мо мехонданд дар театри Ато Мамаҷонов ҳам хеле бисёр ба он шабоҳат монанд дорад. Ва бисёр хуб, ки ҳамин таронаро шумо сароиду даро маъқул шуду аз имтиҳон гузаштед шуморо. Аз 1 июни соли 2006. Инҷониба дар ансамбли Фалак кору фаъолият мекунам аз анам рӯзи озмун. Хеле хуб. 2006, мана зиёда 15 сол боз, қариб 16 сол шумо кору фаъолият доред. Хуш, мана мо гузаронидем помидор, картошка, болгарӣ. Ба қаҳрамони барнома мегузарем. Қаҳрамони барнома мегузарем. Вале сабзӣ дертар аст, хуш, мана қаҳрамонҳои аз инам ду дона ба фикрам кофист, на? Бале, бале. Калонтараша гирем ё хурдтараша? Не, калонтараша. Хуб, хуб. Ҳамин ду дона кифоя аст. Ансамбли давлатии Фалак шуморо чӣ хел қабул кард? Хеле хуб, хеле хуб. Дар оҷо мутрибои хуб буданд, ҳозирам ҳастанд, овозхонои хуб буданд, аксариятшон ҳастанд, рафтанд як қисмашон. Устодони беҳтарин буданд, ки мо ӯро дар телевизор медидем. Шукр, ки бо анам устодо ҳамкорӣ кардем, якҷо кор кардем. Дар ансамбли Фалаки, ансамбли давлатии Фалак ки кору фаъолият мекард он рӯзе, ки шумо дар баробари устод, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Давлатманд Холов, ки унҷо масалан кору фаъолият мекарданд? Файзалӣ Ҳасанов буданд, устод офиси халқии Тоҷикистон. Бале, акай Абдуразоқ Абдуалимов буданд. Бале, бале, бисёр мутриби хуб. Рухсор буданд, Муртоз Сафиева. Бале, бале. Акай Ҳабибулло буданд, беҳтарин ҳунарманд, беҳтарин инсон. Беков. Мутрибои хуб буданд, акай Саидов Камол буданд, рафтан, хушодравон гузаштанд. Музаффар буданд. Хеле мутрибои хуб доштем. Ҳозирам ҳозир аксарияти ансамбла ҷавонро ташкил медиҳанд. Хуш шуда. Камтар дига тозаш кунам. Бале, бале, бале. Ман гуфтам, бу сурох нашавад барои. Ӯ сурох ҳам шава, ҳеҷ гап надорад. Хуш. Барои ки вая бисёртар бубарам. Гӯштро зиёдтар барад. Шумо гуфтед, ки ҳатто ман ин қисмате, ки мо мегирем, ба мо лозим мешавад. Лозим, албатта, лозим мешавад. Ина зирбак мекунем, бале. Анакун боз як қаҳрамони дигарамо мондааст. Аз ҳама корҳое ки кардем, фақат ҳамин сабзӣ мондааст. Шумо омадед, кору фаъолията сар кардед. Ки бо шумо ҳамкорӣ кард? Кадом оҳанге буд аввалин, ки шумо эҷод кардед? Яъне ки бисёр як муҳити хуби эҷодӣ шумо ворид шудед, чунки соли 2006 ман ба кор омадам. Соли 2007 фестивал дар шаҳри Кӯлоб шуд. Аз Афғонистону Ҳиндустону Тоҷикистон ҳунармандои фалаксаро омаданд. Баъд мо ба он ҷо рафтем. Дар он ҷо вохӯрдам бо акаи Муҳаммадалӣ Аюбӣ. Ман аз он хоҳиш кардам, ки як суруди, ягон суруд ба ман тақдим кунад. Бале, бале. Хулоса, он касо рад накардам. Як суруди модар доштам. Аввал гуфт: «Ман худам мехонам, ба шумо гӯш кунед, агар шумо писанд омад, амира ман шумо туҳфа мекунам». Хулоса, ки суруди модарро хондан, ман хеле оби чашмам рехт. Бисёр ба ман суруд маъқул шуду суруда ба ман тақдим карданд. Омадам, суруда ба ансамбли Фалак, чунки сурудам хусусан Фалак буд, овардам, ба ансамбли Фалак пешниҳод кардам. Дар инҷа хуб қабул карданд. Мутрибо бо ман кор карданд, дар хазинаи тиллои радио сабт кардем ва дар рӯзи 8 март ба мухлисон пешкаш кардем. Ку биёд ба ёд дорем, ки чӣ суруде буд? Соли 2006, ҳафт хонда будам ҳамин суруда, агар дар хотирам бошад. Аз ғамат ғам дар канорам, модарам, дар раҳат бо чашми чорам, модарам, ҳар замон андар хумори оғӯшат ашк резон дилфигорам, модарам, ашк резон дилфигорам, модарам. Ин оҳанги худи устод Аюбӣ? Бале, ин оҳанг аз устод Аюбӣ. Дар вақте аз модарашон аз дунё гузаштан, устод Муҳаммадалӣ Аюбӣ то ҳол як дар дилашон як алами мондааст, чунки он кас дар наздикии ӯ набуданд ва бисёр ҳамин бисёр як оҳанги бо алам бо алам сохтааст. Устод бисёр сароидаам ва хеле хубам, ки шумо ина маъқул шуд ба шумо, хондед. Бале, я баъд мухлисҳо аввалин суруде, ки ман дар телевизион Чун ҳар вақта ман сар мекунам, ибодат давом медиҳад. Бале, шумо кордатон бисёр мувофиқ аст. Бале, ман барои корда аз хона мовардам. Аку мо мардҳо бисёр баҳона мекардам, шояд корди манам шояд бад нест. Чанд қадар тунук шавад, ҳам қадар тезтар мепазаду бомаза. Бомаза мешавад. Бале. Ва ин суруди модар аввалин суруде буд, ки шумо дар худи ансамбл бо ҳамроҳӣ сабт кардиду бо ҳамроҳии худи ансамбли касбӣ, ансамбли давлатии «Фалак» сароидаед. Бале. Бе таърихи як суруди дигаро ба ёд биёрем, яке аз сурудҳое, ки бисёр маъмул аст, машҳур аст, мардум бисёр дӯсташ медоранд, аллакай дар ҳама ҷоҳоро месароянд, махсусан вақте ки мо озмунҳои Тоҷикистон ватани азизман мегузорем дар давраи ноҳияҳӣ ё ки дар ҷамоатҳо, ҳамин таронаро ҳатман дар яке аз онҳо ман мешунавам. Ин суруди «Тоҷикистон ватанам». Тоҷикистон ватанам, ватанам биҳиштай. Бале, ҳамин сурудро мехоҳам як Акай, рости гап, акай, ин суруд як таърихи аҷоиб дорад. Хеле хуб, яъне ки ин барои ҳамин ин қадар таърих аҷоиб дорад, ки мардум ин қадар дӯсташ медоранд ва мегӯям, ки духтаракон албатта дар озмунҳо месароянд ва бисёр Як суруд доштам бо номи «Духтари балҷувонӣ». Овардам ҳамин суруда, суханаша овардам, устод Файзали Ҳасан, ки бо мо ҷа кор мекарданд, гуфтам: «Устод», бале, дар ансамбли «Фалак» кор мекардам, гуфтам, ки устод, ҳамин суруди мана, ҳамин шеъра як оҳанг да, агар имконият бошад, оҳанг имра шумо бисозедум, ҳамира бихонам. Гуфт, ки и суханот намешава, и суханро гуфта вазни ҳамира. Бисёр ба сухан аҳамият медиҳанд устод Файзали Ҳасанов, чунки дар мо, мебахшед, ман сухани шуморо буридам, дар озмуни Тоҷикистон ватани азизман бо ҳамроҳи мо дар жюри буданд ва дар аъзои ҳакамон ва бештар ба матн, ба сухан бисёр аҳамият медоданд дар интихоби матн. Бисёр он кас сахтгиранд, ки матн бояд хуб бошад, матн бояд Бале, олӣ бошад. сарсарӣ набошад. Бале. Оҳанга қабул кардам, сухана не. Гуфт, ки сухана пеши Хайрандеш меравӣ, заказ мекунӣ, Хайрандеша менависа. Баъд пеши устод Хайрандеш рафтем. Як фармоиш. Фармоиша қабул кардан, бо ҷони қабул кардан. Як ҳафта пас занг задан, ки омода аст. Омода аст, сухана биин, шумо барем. Ва ҳамин матн будан «Тоҷикистон». Анами матна дар ӯ оҳанг сохта, дар оҳанге ки ман бурдум дар Файзали Ҳасан. Ӯ вазна нигоҳ карда. Қофияра ҳамаша нигоҳ карда. Вақте ки сухана бурдум ба Файзали Ҳасанам, ки сухана хонду, коғазам хе таҳ кардам ва дар кисаш кард. Гуфт, ки ман ира хона мебарам, дар хона оҳанга месозум, баъд меёрам, та мехонем. Пага устод омадан, сухана дар пеши фортепиано мондан, ман навохтан, ки бихонам. Хеле як бор худшон хондам, ман қафою касҳо хондам. Суруд ба устод Давлатман маъқул шуд, оҳанг, сухан ҳамаш қабул шуд. Суруда мо запись кардем бо ансамбли давлатии «Фалак» дар хазинаи тиллои радио. То имрӯз. То имрӯз анам суруд садо медиҳад дар Сабт кардед, бале. Дар анами ҳамаи чорабиниҳое, ки мо иштирок мекунем. Барои ҳамин бинандагони бисёр зираки мо бояд ба ёдшон биёрем, ки ин кадом, дар бораи кадом тарона, кадом суруд сухан меравад. Хуш. Ин суруда ҳама хиёл мекунам, ки ҳама кӯдакҳои қади кӯчаам аз ёд медонанд. Тоҷикистонай ватанам, ватанам биҳиштай, тоҷи ҷаҳонай ватанам, ватанам биҳиштай, булбула кош маҳфилоро, оба кош гуворо, роҳати ҷонай ватанам, ватанам биҳиштай. Дар ҳақиқат ватани мо биҳишт аст. Ва хайрандешам, медонед, чӣ хел дар дили мардум ҷо мешавад барои матное, ки бисёр оммафаҳмам, суханоне ҳастанд, ки мардум дарҳол қабул мекунанд. Хуш, хеле хуб, мо омадем ба қисмати ҳамон чизое, ки мо тоза кардем. Ин ҳамашон тозаанд, хубанд. Фарша агар Ман камтар намак кардаам, шумо бинед, ки агар чӣ қадар намакаш камтар бошад, агар ман намак карда. Не, иш беса, фарши ки мо омода сохтем барои даруни ҳамин сабзавотҳо. Ман ин фарши мо оҳиста оҳиста шурӯъ мекунем барои пур кардани инҳо. Бале. Барои шумо як табақи дигар лозим мешавад. Ман ба шумо медиҳам. Ана. Хуш, ман ин табақе ки метавонем баъд аз пур кардан пиёларо ба ман диҳед ва инҷо монем. Хуш, Ибодатҷон, бисёр кори хуб пайдо шуд. Мана ба мо қошуқ дар кори худи даст. Ман мо дар инҷо биринҷ мо лозим намешавад. Не, биринҷ не, фақат ҳамин гӯшти қимашуда ва пиёз. Пиёз. Хуш, баъд аз он ҳамкориҳо сар шуд, яъне ки бо ҳамроҳии устод Файзали Ҳасанов, устод Давлатман Холов. Бале. Умуман шумо бисёр як хотироти хубе гуфтед, ки гуфтед маро ҳамчун духтар қабул кардан, ҳамчун фарзанд қабул кардан. Яъне як ҳамаи муҳити эҷодӣ хеле хуб буд дар он рӯз. Хеле хуб. Ҳозир муҳити хуб дорем. Хеле ҳунармандои хубанд, хеле инсонои хубанд дар ансамбл. То ҳозир устод Давлатман Холов занг мезанад, аз ҳоли мо бохабар аст. Ҳарчанд ки ба нафақаам рафта бошанд, аз ҳоли мо бохабаранд. Умуман устод ҳамеша дар яке аз фалаксарони хеле шинохтаи мо ки ҳастанд ва ҳамеша дар фикри фалоку эҷоди фалаканд. Бале, бале. Хуш, оҳангҳои зиёд ба мо сохтанд. Шумо бо устод дар баробари устод Файзали Ҳасанов бо Давлатман Холов ҳам ҳамкорӣ кардед дар эҷоди суруд, тарона? Албатта. Ҳамкориҳо буданд? Бале, то ҳозир ҳаст. То ҳозир устод барои мо оҳанг месозад, мо дастгирӣ мекунад. Боз бо кадом аз ҳунармандон шумо ҳамкорӣ кардед, оҳанг эҷод кардааст? Бисёртар ман сурудҳои халқӣ ки мехонам, дар оҷа акаи Ҷума Раҷабов ҳаст, Носирҷон Сафаров ҳастанд, Шура Сайнаков ҳастанд. Имрӯзҳо чуне ки мо медонем, Носирҷон Сафаров роҳбарӣ мекунад, Бале, бале. Ансамбли фалакро ва ҳамон чизи устодро, яъне ҳамон корҳои устодро идома дода истодаанд. Бале. Хуш, биёед боз ба шумо пурсем, ки албатта ҳар як эҷоди, ҳар як тарона, ҳар як суруд бематн намешавад. Асос матн аст, баъд аз он матнро пурра мекунад суханро худи оҳанг. Бо кадом аз адибони мо, шоирон, шоираҳо шумо ҳамкорӣ доред барои эҷоди таронаҳоятон? Анамун суруде ки Тоҷикистоне ки ман ҳозир дар борааш маълумот додам ба шумо, аз анамун оҳанге ки ман бурдам, устод Файзали Ҳасан сухана қабул накардан, аз анамун оҳанг ду суруд пайдо шуд. Ҳам Тоҷикистону ҳам як вай дорам, пеши нуқраи суннатӣ рафтам, заказ кардам, анам сухани духтари балҷувонӣ гирифтам, духтари кӯҳистонӣ кардам. Хеле мардумро хуб қабул кардам. Духтари кӯҳистониям, маҳваши ҳилолам, ошиқи зиндагониям, чашмаи зулолам. Оҳанги вай дигар аст, лекин аммо оҳанге ки бурдам, Файзали Ҳасан қабул кардан, сухана қабул накардан, дар суруд матни Тоҷикистон дигар оҳанг кардан. И оҳангам хеле монд. Баъд и оҳанга баъд пеши ки бурдам, шоира нуқраи суннатниё, он кас дар ҳамин вазн навистанд, дар ҳамин оҳанг тоғрӣ овардем, бо ансамбл машқ кардему сабт кардем. Ӯ оҳанге ки як бор пешпо хӯрд, баъд дуюм бор бо ба по хист рафт, чӣ оҳанге буд? Кани дар духтари кӯҳистонӣ чӣ хел буд? Духтари балҷувониям, духтари балҷувониям, ҳаматон бидонед, ошиқи зиндагониям, ҳаматон бидонед. Амин сухан амин буду Файзали Ҳасан ин сухана қабул накард. Баъд дар вазни ҳамин Тоҷикистонро ватану ватану биҳишта навистам устод Хайрандеш. Шеърҳо аз кӣ мехонам? Бисёртар аз Нуруллои Ориф дорам, баъд ғазалҳо аз Абдураҳмони Ҷомӣ, аз Саиди Насафӣ, аз Ҳофиз. Орифам дар эҷоди овозхононе ки дар мо ҳамкор ҳастанд дар худи шаҳри Бохтар, дар ҳамаи он ансамблҳое ки дар худи Бохтар фаъолият мекунанд, дар вилояти Хатлон бисёр ҳамкориашон бисёр зич аст, хеле хуб аст. Нуруллои Ориф яке аз таронасароёни хеле хубанд. Бале, бале. Ман фикр мекунам. Хуш, ман метавонам товаро монам аввал ки чӣ кор кунем? Товаро мемонем. Зирбака баъд тайёр мекунем. Беҳтараш аввал инам тайёр кунем. Ира дар това мемонем. Хуш. Дар мантукуна ира мемонем. Чунки ба буғ қати мепаза. Бале, ин бо буғ пухта ки шавад, мана инҷа мо дорем. Як ғизои хеле хубе ки дар буғ пухта мешавад. Бале, бале, албатта дар буғ пухта мешавад. То омода шудани Ҳамин хӯроки мо метавонем ки зирбакиро тайёр кунем. Бале, бале. Хуш, барои инро мегирам. Ҳозир барои зирбак мо бо чӣ лозим шояд шумо гап мезанед, ман ба шумо омода месозам ҳамаашро. Хуш, инаш аллакай ҷӯшидан мегирад. Мо мегузарем ба тайёр кардани зирбак. Хотиррасон мекунам, ки дар меҳмонии барномаи мо овозхони ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Ибодат Раҷабова. Хуш омадед, духтар гили гили на. Хуш, анакнун мегузарем ба зирбак. Ин чизу тайёр аст барои Бале, камтар намак мекунем. Намак мекунем. Ман ба шумо намак ва ман товаро мегирам, товае ки дар он мо хӯрок мепазем. Ана, хуб, мана мо мегузарем барои тайёр кардани зирбак. Зирбак, хуш, барои тайёр кардани зирбак мо аллакай маҳсулотомона дорем. Чуне ки Ибодат гуфтан, ягон чи инҷа исроф намешавад, ҳама дар инҷо аст. Хуш, ками равған меандозам. Шумо гӯед чӣ қадар равған? Ман равғанро андозам. Зиёдтар равғанам бошад, ҳеҷ гап нест. Ҳеҷ гап нест. Яъне ки аз дохили он сабзавоте ки мо тоза кардем, мо мана ман иное ҳозир меандозам. Чун мо бо ҳамроҳи шумо дар деҳаи зебои Кангур будем, Ибодат, ва ман дар ҳамон ҷо фикр кардам, ки чун бисёр аз аҳли ҳунар, аҳли ҳунармандон чун воқиф шуданд аз он ки дар худи Кангурти зебоманзарашон, як Кангурти ватан зодгоҳашон, масалан, як кохи фарҳанг қомат барафрӯхт ва ҳама онҳо ҷамъ буданд, қисмати зиёдашон. Манзурам аз Чилахон Холов, аз бародари мо Лутфулло Давлатов, аз ҳунармандоне ки он ҷо буданд, Нуралӣ Шерматов, бисёр як Баҳром Қодиров, Баҳром Қодиров, Баҳриддин Беков, фарзанди шодравон Ҳабибулло Беков, Баҳриддин Беков, фарзанди Ҳабибулло Беков, ки ин қадар овози ширин дорад Баҳриддин, падараш. Бале, ӯ омад. Искандар, бародари шумо Раҷабов, омаданду таҳияи дар кӯмакашон дар таҳияи рақсҳо буданд. Шумо омадем, Шодмонов, гуфтам ки Одинаев, Ашур Абдуллоев, яъне ки ин қадар ҳунарманд, худи яъне аҳли ҳунар ҳама дар он ҷо ҷамъ шуданд ва рӯҳи бузурги Фатҳо Одинаев, Фатҳо Одинаев, ҳофизи мардумӣ Карими Шиш, Ҳоҷи Ҳусайни Кангиртӣ, Ҳоҷи Ҳусайне ва хеле Миратулло Атоевро, яке аз оҳангсозони шинохтаи, ва Ҳабибулло Бековро шод гардониданд. Фақат устод каме серкор буданд. Устоди азизи мо, устоди пири ҳамон диёр Турахон Аҳмадхонов омада натавонистанд, вале ба бисёриҳо ҳама қариб ҷамъ омаданд. Ман фикр кардам, қадар аҳли ҳунар дар он ҷо ҳастанд, ки бинед, як фалаксароии худи Раҷабалӣ Увалов ин қадар ширину ин қадар гуворо буд, ки дили мардумро тасхир кардам он ҷо. Яъне ин қадар як ҷое ҳаст, ки мавзее аст, ки ҳам қаҳрамонҳо дорад, ҳам паҳлавонҳо дорад, дар баробари ин бо ин қадар ҳунармандон доранд. Бале. Баъд аз чанд лаҳза хӯроки мо тайёр мешавад. Бо ҳамроҳии мо бошед. Зирбакамон тайёр, хӯрокам тайёр мешавад ва мо инро ҳатман дар ҳозири шумо дар табақҳо кашида, баъд аз он мечашем. Бо ҳамроҳи мо бошед. Бинандагони азиз, инак ғизои мо тайёр шуд. 45 дақиқа, 45 дақиқа баъд аз ҷӯшиданаш мо зирбакамонам омода аст, тайёр аст. Ва инчунин хотиррасон мекунам, ки Ибодат як барои ороиш доданашон кашничу укробу мана ин сирпиёзро реза карда тайёр карда мондем. Хуш, анакун хӯрокро мекашем. Марҳамат. Хуш. Мо аз сабзиаш мефаҳмидаем, ки чуне ки шумо ба ман фаҳмудед, чунки сабзӣ дер мепазад, агар сабзӣ ки пухт, бале, бале, ҳамаш мепазад. Марҳамат. Хуш, ана ман ба шумо кӯмак мерасонам, то ки роҳаттар шавед. Бинандагони азиз, инак хӯроки мо, ки аниқтараш хӯроке ки Ибодат тайёр кардааст бо 5 намуди сабзаводу ва гӯшти қимашуда, бо ин қадар зирбакашу омода шуд, тайёр шуд. Бо ҳамроҳи мо бошед, азизони дил. Баъд аз чанд лаҳза мечашему ба ҳунари кадбонугии хоҳари азизам Ибодат баҳо мемонем. Бо ҳамроҳи мо бошед. Марҳамат, Ибодат. Шумо бо иштиҳо бошед. Бо иштиҳо бошем. Ман ҳамеша бо иштиҳоам. Хуш, ана мо гуфтем, ки аз ҳама дертар ҳамин сабзӣ мепазад. Биёд, аз сабзӣ сар кунем. Аҷоиб, шумо зирбакашам бисёр бор мекунем, бисёр аҷоиб. Ман то ҳол ин хел хӯрокро нахӯрда будам. Бай, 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 бая, дар ҳақиқат хуб, бисёр аҷоиб, бисёр болаззат. Ташаккур. Намакашам, мурчашам, зирбакашам, ҳамаш ҷо ба ҷо. Саломат бошед. Дастатон дардро набинад. Ман аз номи аҳли эҷод бисёр ба шумо миннатдорӣ баён мекунам, ки шумо фурсат ёфтед. Ҳозир айни барномаҳо аст, шумо айни эҷод аст, инқадар сафарҳои ҳунарӣ дар пеш аст ва фурсате пайдо кардед, омадед, иштирок кардед. Бо суҳбатат ширинатон, бо ғизои тайёркардагиатон бисёр хушлаҳзат аст, бисёр бомазза аст. Ташаккур. Ягон гуфтанӣ дошта бо меҳр пухта шудааст. Ҳамеша меҳр ҳамроҳ кунед, азизони дил. Ба гуфти Ибодат, меҳр, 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 он вақт бо лаззат мешавад. Дар сурудам як муҳаббату меҳр бошад, суруд бисёр дӯстдоштанӣ мешавад. Албатта. Бале, мухлисони зиёд пайдо мекунад. Бисёр хуб гуфтед, бо меҳр. Бо меҳр. Хуш, номи хӯрокамонро мемонем ё ки хӯроки бо меҳр, ё ки дар ин ҷо, ё ки Боимҷон плюс, ки Боимҷон дар ин ҷо ҳамроҳ шудааст. Ман хеле номи бисёр хуб. Хуб, ягон гуфтанӣ дошта бошед, марҳамат. Аз фурсати муносиб истифода бурда, тамоми мардуми Тоҷикистонро ба 30-умин солгарди истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод мегӯям. Барояшон тани сиҳат, умри дарози бобаракат орзу мекунам. Бигзор ки анами Тоҷикистони мо, чӣ хеле ки рӯз то рӯз гулгул шукуфта истодааст, ҳамеша анами Тоҷикистони мо хеле зебо бошаду дар иҳотаи ёру дӯстон бошем, дар иҳотаи якдигар бошем. Саломат бошед, хуш омадед боз як бор дигар. Хотиррасон мекунам, мухлисони азиз, ки имрӯз дар барномаи мо иштирок карданд овозхони ансамбли давлатии «Фалаки» Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Ибодат Раҷабова. Саломат бошед, бо ҳамроҳии мо бошед, мухлисони барномаи лазиз Баловдин. Саломат бошед.